салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем, дар бозори Корвон 12-ум дарвоза. Дар ҳамиҷа папринои доинги буругдорош ҳаст, буругдорош 170 сомон марҳамат. шумо метавонед ҳамҷа омода харидорӣ кунед. 170 сомон то размери 60 дорам, то размери 60 дорам. ина ба папринои доинги почадор буругдорош ина марҳамат. ай размери чанд сар мешавад? 50 то 60. ина апои бузбаланд, спес барои апои бузбаланд. ина иҷа доингай. ина оз май дуртар мегирам. шумо хушрӯ бибинед доинга. ина бибинед то 60 размер барои апои бузбаланд. ана иҷа ё маечния, но? ана еш бо маечния. як мифаҳме ки доинг ина сета расидка доинг дора. бисёр расидка. чанд қа расидка? 7-8 расидка дора. амбо ҳам хеле почадорш ҳаст баё. ина ё ҳам ҳастанд, инам ё ҳам ҳастанд, ё ҳам доинга. почадорш ҳам ҳастай, баъд бепочаш ҳам ҳастай. почадору бепочаш ҳам ҳастай. ина марҳамат. иҷа ина ё маечния. ё ҳам 170 сомон. чиёш поёнаш хел моделаши хеле болош дига хел. ина ё фақрина рост ба рост ё чи маечния. хебеи маечния ҳастанд. ё ҳам 150 сомон бепочашай, почадорш 170 сомон. апаҷон шумо камтар ҳис мегзаред? ана иҷа ака ана еша инами нагиндоро чи? ё чи нагиндоро? не, материал шаб бу материал. Вайно, хебе маишни. Хебе маишни, ина ё шумо дар экран мебинед. ё хебе маишни 170 сомон. ина ёш бо ҳастай 150 сомон. Стойка варадник 150 сомон. Марҳамат. духтагӣ тайёр куртои тайёр духтагӣ 150 сомон стойка варадник. ҳай бо барои подписчикои канали Libos TV бо вақте ки омадед ҳамиҷада арзонтарам мекунанд, камтарак 10 сум 20 сум арзон мекунанд. шумо метавонед ки омада харидорӣ кунед. касе ки харидорӣ карда наметавона, омада наметавона, мо да занг мезанам, мо WhatsApp номерошро мемонем. шумо да дастафка иншоалло ба ҳам хидмат мекунем. ё материалшон чия рака? ина ҳамун ба хебе маишни. хебе маишни ина 150 сомон. марҳамат. то размери 60 дори на? То 60, аз 50 то 60. ай 50 то 60 ина марҳамат дорам. ина ё бо атласич ҳам ҳастай. атласич почадорш будастай 150 сомон. ина почадори атлас 150 сомон. ранги сабзшам бо будастай. ина мо основной апай сигзарем. основной ина ёра ки папринои доинги почадор марҳамат. основной ина ёра касе ки мехара бурд мекуна барои ки ё чизои ҳастанд ки долга мепӯширанд. паплини доинга шумо хуб медонед ки ҳамат метавонед доинга долга бипӯшед. барои ҳамин касе ки дар канал подписатсия карда нест подписатсия кунад. касе ки подписатсия карда метавонад ки заказ кунад. сарбаланд бошем. видеои моро ай дигар ҷо бо тамошо кунед.